Ҷек, туро он чунон дӯст медорам, ки ҳатто боз дар баҳорон сабзаро он қадар дӯст намедорам. Оҳо, бешӯхӣ, чӣ қадар дӯст медорӣ? Мутобиқи маошат дӯстат медорам. Ман мехоҳам ҳардумон соҳиби фарзандони зиёде шавем. Тақрибан чанд то? Ҳафт, ҳашто. Мехоҳам ҳардумон дар ин соли нав хушбахт бошем. Албатта, ман ҳам мехоҳам. Боз чӣ мехоҳӣ? 20 000 сомон барои модарам те. Чаро? Барои пули калин. Чӣ? Тӯямонро он чунон бодабдаба мекунем, ки то кунун мислашро касе накарда бошад. Дар беҳтарин тарабхона сарояндагони номиро даъват мекунем. Як чизро қонуни танзими анъана ва расму оин мегӯянд, риоя кардан дар кор. 20 000 сомон.